дуруду паёми мо нисори якояки шумоён буд, тамошобинони ҳамешагии канали Шахтӣ. Якояки шумо азизонро ба канал хушомадед гуфта, барномаи имрӯзаи худро бо хабару гузоришҳои наву ҷолиб ба саҳми шумо мерасонам. Ёдрас мешавам ки ҳамаи он нафароне ки дар канали мо бори аввал қарор доранд, пас ба канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳои рӯз. чипта 3000 рубл. Сомонер тоҷикони дар Москав дармондаро ба ватан бармегардонад. Тоҷикистон мехоҳад шаҳрвандонашро, ки дар пайи баста шудани фурудгоҳи Душанбе дар робита бо коронавирус дар Москав дармондан, ба ватан барад. Тоҷикистон барои овардани шаҳрвандони худ аз Москав ҳавопаймои вижа мефиристад, хабар доданд дар хадамоти матбуотии ширкати ҳавопаймоии Somon Air. Бинобар гузориши ширкат, ҳавопаймо рӯзи 22 март соати 16:00 аз Душанбе ба фурудгоҳи Домодедово и Москав соати 7:30 хоҳад расид. Аз Душанбе танҳо шаҳрвандони Русия, ки чиптаи ин ширкатро хариданд, ба Москав оварда шаванд ва аз Москав ба Душанбе танҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ба ватан бурда мешавад, қайд карданд намояндагони ширкат. Намояндагон ҳушдор доданд, ки мардум ба доми чиптафурӯшони қалбакӣ нафтанд. Нархи чиптаи буҷавӣ дар хатсайри Москав-Душанбе то 30,000 рубл ва бизнес класс то 42,000 мебошад. Нархи чипта нисбат ба дигар ширкатҳои ҳавоӣ 15% арзонтар аст, қайд карданд дар ширкати Somon Air. шаби 20 март ҳукумати Тоҷикистон бо далели пешгирӣ аз интиқоли коронавирус ба Тоҷикистон ҳама гуна парвозҳои байналмилалӣ, аз ҷумла аз Русия ба Тоҷикистонро қатъ кард. дар ин росто аксари шаҳрвандони Тоҷикистон натавонистанд аз фурудгоҳи Москав ба ватан парвоз кунанд. ин вазъият зери назорати шахсии сафири Тоҷикистон дар Русия Имомуддин Сатторов буд. хуб, тамошобинони азизу арҷманд, инак расидаем ба фарҷоми барномаи имрӯза. то барномаҳои дигар шоду фирӯз бошед.